расман муҳорибаи рейтингӣ дар вазни сабук UFC реванш байни дуюм рақами рейтинг Чарлз Оливейра бо рекорди 34-10 ва шашум рақами рейтинг Майкл Чендлер бо рекорди 23-8 рӯзи 17 ноябр дар турнири UFC 309. Ассалому алайкум дӯстон, хушомадед ба шабакаи мо. Дар навори имрӯза оиди тозатарин ва муҳимтарин хабарҳо аз ҷаҳони ММА гап мезанем. Шумо бошад моро бо лайк ва комментариҳои худ дастгирӣ кунед. Мо бошад наворро оғоз мекунем. доруҳое ки айни замон шумо дида истодаин доруҳои гиёҳии босифат аз ширкати шифофармо мебошад, ки шумо имконият доред ки ҳамаи ин доруҳоро бо нархи арзон дастрас кунед. доруҳо барои хунукзадагӣ ва қавӣ кардани мардонагӣ, барои фарбе ва харобшавӣ, барои ришу мӯйсарбарорӣ, барои дарди дил, дарди мушакҳо ва ҳамчунин равғани сиёҳдона, ки пайғамбар саллаллоҳу алайҳи васаллам гуфта буд ки ба ғайр аз марг ба ҳамаи дигар дардҳо даво мебахшад. худи ҳозир ба номерҳои дар рӯи экран буда занг зада доруҳои даркории худро харидорӣ кунед ва ҳатман аз номи канали Паҳлавон гап занед. ҳамин гуна шумо ҳам доруҳои даркории худро ба даст меоред ва ҳам канали моро сахт дастгирӣ мекунед. инак дӯстон, чанд соат пеш маросими вазнкашӣ ва муҳорибаи рӯбарӯи иштирокчиёни турнири UFC 306 баргузор гардид ва бояд гуфт ки ҳамаи ҷангорон вазни даркориро карда муҳорибаи рӯбарӯ гузарониданд. биёед якҷоя тамошо мекунем. хонумон ва ҷанобон, ман бо довталаб Мераб Двалишвили. Мераб, аз рӯи стил ин яке аз муҳорибаҳои шавқовар аст. дар роҳ ба сӯи ин унвон ту ҳамаро шикаст додӣ ва пагоҳ ту ин муҳорибаро мегузаронӣ. гӯй ки мо чӣ мебинем? ҳама чизе ки ман орзу мекардам дорум, танҳо камарбанд мондааст ва пагоҳ ман ӯро мегирам. And new барор ҷаноб, довталаб Мераб Двалишвили. хонумон ва ҷанобон, ман бо чемпион шон, ту дар ҷангҳои худ прогнози аниқ медиҳӣ ва ту яке аз ситораҳои калон ва шояд ки ситораи калони ин варзиш шудӣ ва пагоҳ туро ҳимояи камарбанд зидди рақиби шавқовар аз рӯи стил интизор аст. гӯй ки ин муҳориба чӣ гуна мегузарад? ман Мерабро ба монанди Стерлинг шикаст медиҳам. рафтем. барор ҷаноб, чемпион, хонумон ва ҷанобон, хотиррасон мекунем ки турнир аллакай имшаб, яъне шаби 14 ба 15 сентябр баргузор мегардад ва аз соати 2:30 ба вақти Москва ва 4:30 ба вақти душанбе оғоз мегардад. муҳорибаҳои асосии турнир бошад аз соати 5:00 ба вақти Москва ва 7:00 ба вақти душанбе оғоз мегардад. ссилкаи бепули пахши мустақими ин турнирро дар телеграм-канали мо Паҳлавон теҷа пайдо карда метавонед. ҳамчунин дар ҳол баъди анҷоми турнир мо муҳорибаҳои пурраи онҳоро дар телеграм-канали худ мегузорем. барои ҳамин худи ҳозир даромада дар телеграм-канали мо обуна шавед. ссилкаи телеграм дар описание ва дар якум комментария закрепидшуда. ҳозир бошад реаксияи Муин Гафуров дар муҳорибаи рӯбарӯи Шон Омэлли ва Мераб Двалишвили. And new Мераб, ба пеш чемпион, навиштааст Гафуров. хотиррасон мекунем ки Мераб Двалишвили ва Муин Гафуров дар як зал тамрин мекунанд ва як мураббӣ доранд ва Муин барои омодагӣ ба ин муҳориба ба Мераб кӯмак карда буд. дар ҳамин ҷо дӯстон, навори мо ба анҷом мерасад. фикру ақидаҳоятонро нависед, ҳатман дар канали мо обуна шавед. то боздид, хонободу сарбаланд бошед.